салом алейкум тамошобинони азиз, ҳама каса сӯзен хубен. ҳазор раҳмати калон барои ҳамаи шумо, барои ҳамдардӣ. бисёр смсҳо навистен, бисёр дастгириҳо карден, бисёр саволҳои зиёд доден. ҳоло тайёр нестем барои саволотона ҷавоб додан. ҳамин мегӯям ки 1-2 моҳ пеш нависта буд ки Саида мазам нест, мехоҳам кӯдакора бинам. гуфтам майли куҷо биёрумшона. пеш як магазини вохӯрӣ кардем, кӯдакора дид, кӯдако қати рафт парк, рафт гаштан, сурат гирифтан. дар оянда сураташона мемонам, ҳамаш ҳаст Саида телефоном. даже дар гӯшаи хаёлам набуд, лекин рӯзе ки гузашт сразу апама роӣ кардам, пили калон роӣ кардам, ҳамдардӣ баён кардам хонашон. обязательно ай дубай хона барам, тоҷикистон рафта обязательно пеши очаш мерам. мурдан ёшии пирӣ надора, албатта ҳар як чиз сабаб мешавад. чунин марги зебора худованд барои марам насиб гардона ки дар синни ёшӣ бе ягон азоб, бе ягон муҳтоҷ мегӯям ки ҷон ба ҳақ таслим кунам. фақат як ҳафта худованд раҳмату мағфираташ кунад. ҳоли дар дубаем хона нарафтем, пага бигah иншоалло хона меравем. бовар кунем ҷои омадагимонам